дар шаҳри Душанбе насби пайгир ё радарҳои худкор оғоз шудааст ки 19 намуди қоидавайронкунӣ аз ҷониби ронандаҳоро ба навор гирифта ба пойгоҳи ягона ирсол мекунад. Чунин таҷҳизот дар роҳҳои Душанбе ва гирду атрофи он беш аз 6000 адад насб мешавад. Ҳадафи насби таҷҳизот таъмини бехатари ҳаракат дар ҷодаҳо, кам кардани кормандони бедия ва ҳамин тариқ коҳиши дахолати инсонӣ дар ҳаракати нақлиёт будааст. Чанде пештар Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон фармонеро ба имзо расонид ки дар асоси он 30% кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ихтисор карда мешаванд. Радарҳо дар чорроҳаҳо, терминалҳои мусофиркашонӣ, истгоҳҳо, даромадгоҳҳои шаҳр ва ҷойҳое ки равои мошинҳо зиёд аст насб мешавад. Ҳоло дар шаҳри Душанбе ва Хоруғ лоиҳаи шаҳри бехатар амал мекунад ва он дар роҳҳо қоидавайронкунии ронандагонро аксбардорӣ карда дар як пойгоҳи муайян ҷамъоварӣ менамояд. Дар асоси тасвирҳои қоидавайронкунӣ ронандагон ҷарима мешаванд.